ҳунарманди шоистаи тоҷикистон Парвин Юсуфӣ аз саҳнаҳои бузург ба олами санъати мусиқӣ ворид гашт. ба саҳна баромадам, ба саҳнаи калону дуру дароз мумкин аз 5000 нафар зиёд бошад. ҳамон соле ки шумо ширкат доштед, шодравон Наргиз Бандишоева онҷо ширкат мекард ва шумо дар як саҳна ҳунарнамоӣ карда будед. кишварҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ низ аз ҳунари ин овозхон воқиф буданд. дар шаҳри Москав дар студияи Ирина Отиева мо сабту суруд кардем. вақте ки ҳамин кинофилм паҳн шуд дар соли 91-92 хеле маҳбубият пайдо кард. таронаҳои ҷолиб бо иҷрои касбӣ дар равандҳои гуногуни мусиқӣ аз эҷодиёти ин бонии ҳунар. дар ибтидо Фирӯз Ҳакимов ба ҳайси ҳакамон буд ва баъдан шуморо интихоб карданд. Чӣ баҳсе ба вуҷуд омада буд? вақте ки гуфт назари худро, ба дигарон писанд наомад? бале, онҳо хостанд ки ҳакамона иваз кунанд. маро даъват карданд. Парвин на танҳо истеъдоди овозхонӣ дорад. ҳама маҳсули дастони худи Бону Парвин аст. деҳаҳое ки ман медидам бисёр лаззат мебурдам ва мехостам ки ҳамин чизҳоро дар соҳаи квилинг тайёр кунам. ифшои розҳои ниҳонии ин ҳунарманд. ман намедонистам ки баъди як ҳафта ман зинда мемонам ё не. назари хос ва суҳбати озод бо овозхон Парвин Юсуфӣ. модарашон гуфтанд шумо фикр накунед ки ман шуморо ба писарам мегӯям. ман гуфтам не, вай дӯсти ман аст. ном насабашонро мегӯед? номи насаби ӯро чӣ кор мекунед? шумо лекин як одами кунҷковам будед. мехост ки аз ман бифаҳмад орзуи соҳеб, лекин шумо тавонистед. шоми якшанбе танҳо дар телевизиони Душанбе.